Зулайхо Махмадшоева 9 сентябри соли 1993 дар ноҳияи Фархори ҷумҳурии Тоҷикистон ба дунё омадааст. Модараш рақоса буд. Зулайхо фарзанди якум дар оила мебошад. ӯ 3 бародар ва хоҳар дорад. Кӯдакии Зулайхо дар ноҳияи Фархор гузаштааст. бародарон ва хоҳарони ӯ мегӯянд, ки Зулайхо барои мо улгӯ буд. Зулайхо дар мактаби миёнаи рақами 1 таҳсил намудааст. ӯ аз хурдӣ орзуи сароянда шуданро дошт. Зулайхо мухлиси ашадии Манижа Давлатова буд. ҳамчунин аз сарояндагони рус Нюша ба ӯ писанд буд. 9 сентябри соли 2011 Зулайхо аввалин маротиба суруди бениҳоят зебоеро дар бораи ватан дар рӯзи истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон сароидааст. Зулайхо Махмадшоева соли 2011 машҳур мешавад, вақте ки суруди Кабутарро месарояд. ҳамчунин баъд аз машҳур шудан зуд альбоми дуввуми худро ба номи «Механдам» баровардааст.